درود بینندگان عزیز، شما در پخش مستقیم برنامه خبری رادیو آزادی را تماشا دارید. من شالایگل خواجه با شما هستم. قبل از تفصیلات خبر و گزارشات توجه کنید به سرخط موضوع امروز 29 январ. бозпурсӣ ё боздошти Далер Шарипов журналист ва таҳлилгари тоҷикро дирӯз ба бозпурсӣ бурданд ва ҳанӯз раҳо накарданд. коргарони чиниро дар Тоҷикистон ба рӯйхат мегиранд. доманаи вируси нав хатарнок ва васеъ мешавад. то ҳол 132 нафар фавтидааст. ва барқ мехоҳед пешпардохт кунед. мақомоти тоҷик мегӯянд ба ин зудиҳо Душанбе ба низоми билингӣ пардохти пули барқ мегузарад. اوجا میری 3 ساعت اشرت بس ای کور میمونه دیر میمونه با چی گپ میرسم. пайвандони Далер Шарипов журналисти шинохтаи тоҷик мегӯянд ӯ аз бозпурсии дирӯза барнагашта. себқи ислои дарёфтӣ ӯро дар идораи амнияти ноҳияи шоҳмансури Душанбе нигоҳ медоранд. сабаби даъват ва бозпурсии ин рӯзноманигор ва таҳлилгари тоҷик рӯшан нест. рӯзи гузашта кормандони интизомӣ манзили зисташро низ тафтиш карданд. мулло Раҷаб Юсуфӣ гузориш медиҳад. یکی از پیوندان دلیر شریپوف در صحبت با رادیو آزادی گفت او ساعت‌های تقریباً 11 روز 28 ینور بعد یک زنگ تلفنی از خانه بیرون رفت. دلیر به پیوندان گفته است در شهر یک ملاقات دارم. به گفته پیوندان دلیر شریپوف شام روز 28 ینور کارمندان مقامات انتظامی به منزل آنها آمده کتاب‌ها با حروف عربی و کامپیوتر دلیر را برای تشخیص بردند. ادبیات‌ها با حروف کریلی را تنها نام نویس کردند. در حال حاضر برای حمایت از حقوق‌های دلیر شریپوف مرکز مستقل عاید به حقوق انسان اظهار آمادگی کرده از سوی این سازمان یک وکیل جدا شده است. مقامات در این زمینه هیچ شرحی ندادند. با گفته پیوندانش مقامات آنها را امیدوار کردند که او تنها برای بازپرسی و سنجش دعوت شده و رها می شود. ولی جامعه خبرنگاری تاجیکستان را این چیز نگران کرده است که دلیر شریپوف با گذشت بیش از 24 ساعت هنوز از صحبت و یا با گفته مقامات بازپرسی آزاد نشده است. دلیر شریپوف در گذشته در تلویزیون دولتی سفینه فعالیت کرده. سالهای اخیر برای مدت و تجارت مشغول بود و رسما جای کار نمیکرد. او در شبکه‌های اجتماعی و رسانه‌ها با افکار انتقادی و مطلب‌های تحلیلی شناخته می شود. مولو رجب یوسفی، امرالدین علیموف، آزادی، دوشنبه. ضمناً Далер Шарипов яке аз шориҳони радио Озодӣ буд. созмонҳои байналмилалии ҳомии ҳуқуқ ва озодии баён пайваста ҳукумати Тоҷикистонро барои фишор ба матбуот танқид карда аз ҳукумат хостанд имкон бидиҳад ки журналистон озодона фаъолият намоянд. ба гуфтаи ин созмонҳо токунун даҳҳо хабарнигорони тоҷик аз тарси таъқиб кишварро тарк кардаву ба хориҷа рафтанд. дар Тоҷикистон ба рӯйхатгирии шаҳрвандони чинро ки дар сохтумони роҳҳо фаъолият доранд оғоз карданд. ин тадбир барои ҷилавгирӣ аз сирояти вируси нави чинӣ андешида шудааст. вазорати нақлиёт рӯзи 29 январ гуфт ҳоло 266 нафар шаҳрванди чин дар сохтумонҳо кор мекунанд ва бархе аз онҳо ба кишвари худ рафтанд. дар ҳамин ҳол вазорати тандурустии чин дирӯз эълон кард ки аз вируси хатарноки нав 132 кас ба ҳалокат расид ва наздики 6000 нафари дигар сироят ёфтанд. тоири сафар мавзӯъро идома медиҳад. тақрибан 20 соли пеш бемории нави роҳҳои нафас ва ё сарсро вабои асри 21 марги арғувонӣ меномиданд. он ҳам як нав илтиҳоби шуш буд ва дар чин пайдо шуд. 700 нафарро дар ҷаҳон кушт. бемории наве ки 17 сол баъд пайдо шуд вогиртар будааст. коронавирус با نام 2019 NCOV نظر به التهاب پیشین به مردم زیادتر سیرایت کرده است. تعداد گرفتاران از 6000 نفر گذشت و 132 کس جان دادند. با دامن پهن کردن بیماری در چین همسایگانش نظارت در مرز و راه‌ها را تقویت دادند. در هنگ کنگ حرارت بدنی تمام مسافران را میسنجند. ژاپن شهروندانش را از شهر ووهان میبرد و هواپیمای نخستین امروز در توکیو فرود آمد. 4 مسافر را همان لحظه برای معاینه بردند. 2 نفر علامت‌های بیماری را داشتند. مقامات استرالیا شهروندانشان را از ووهان برگردانده به یک جزیره خردی دور از مردم میبرند. ما با جماعه استرالیایی‌ها همکاری نزدیک داریم. اولین کار بازگردانیدن آنهایی است که چند پیش رفتند. آنهایی را برمیگردانیم که با وجود سالها زندگی هنوز مقیمین نشدند. اولویت به قشرهای آسیب پذیر، کودکان، نورسان و پیرانسالان استرالیا داده می شود.
айни замон донишмандони австралия мегӯянд дар шароити озмоишгоҳи вируси 2019 NCOV-ро сохтанд. онҳо видеоеро нашр кардан нишон медиҳад чӣ гуна вирус бузург мешаваду ташаккул меёбад. агар натиҷаи озмоишҳо собит шавад, сохтани ваксина низ осон мегардад. айни ҳол пешбиниҳо дар чин чандон хуб нестанд. табибон мегӯянд мумкин аст то 10 рӯзи дигар густариши вирус ба авҷи аълояш бирасад. табибони ҳонг конг мегӯянд мумкин аст теъдоди гирифторон танҳо дар моҳҳои апрелу май зиёд шавад. бармегардем ба Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон солҳост баҳси сокинону мақомот дар бораи гаронии нарх, дуздӣ, напардохтан ва барзиёд ҳисоб кардани пули барқ истифода шуда идома дорад. барои аз байн бурдани ин даъвову гумонҳо Душанбе то 5 соли оянда пурра ба низоми билингӣ, яъне пардохт ба воситаи кортҳои электронӣ мегузарад. мақомот бовар доранд, ки бо ин роҳ аз талафоти барқ пешгирӣ мешавад ва ҳам масъулияти сокинон баланд меравад. барои Юсуфӣ мавзӯъро таҳлил кард ва албатта назари шаҳрвандонро пурсид. мақомоти вазорати энергетикаи Тоҷикистон мегӯянд, дар чанд соли оянда бештар аз 800 000 ҳисобкунакҳои барқии муштариёнро ба ҳисобкунакҳои рақамӣ иваз хоҳанд кард. ҳадаф гузаштан ба низоми билингии фурӯш ва идораи барқ будааст. бо дастгирии бонки рушди Осиё маблағ ҷудо шудагӣ дар маҷмӯъ $75 миллион, ки як қисми ин маблағҳо барои дастгирии буҷет ва ворид намудани системаи идоракунии беруна дар шабақаҳои тақсимоти барқ ва 50 миллиони маблағҳо барои системаи билингии шаҳри Душанбе. дар ин самт ҳам мо бо банк ҳамкорӣ дорем. имрӯз тендери интихоби мушовири лоиҳа рафта истодааст. барои анҷоми тарҳи низоми билингӣ дар Душанбе миёни ҳукумат ва ширкати Авесто гурӯҳ қарордод ба имзо расидааст. феълан дар як қисмати ноҳияи Сино омодагӣ барои иҷрои ин тарҳ шурӯъ шудааст. системаи энергетикии шаҳри Душанбе дар вақтҳои наздиктарин дар давоми 2-3 сол ба тартиб дароварда мешавад ва баъди ин талафоти техникӣ ва тиҷоратӣ хеле кам мешавад. ҳанӯз тартиби пардохти қимати барқ дар низоми билингӣ дақиқ нест, аммо ба ин монанд чанд сол қабл дар ноҳияи рӯдакӣ шаҳрҳои Сарбанд ва Кӯлоб ба таври таҷрибавӣ низоми пардохти кортии ҳаққи қувваи барқро ҷорӣ карданд. дар ин низом пули барқ аз қабл дар корт пардохт мешавад. мебарӣ пардохт мекунӣ, миёрӣ мезанӣ дар ҳамин шота мегирад. ҳамин пуршид аки чанд қад истифодааш барӣ. намефаҳмӣ тамом мешавад. меояд ки ай кор меояд ки шота тамом шуда гирад. мемонам пилта милтарад шота тамом мешавад. мери ки ҳама ҷо маҳкамад. бисвед мешинӣ. дар ноҳияи рӯдакӣ барои 10 000 муштарӣ низоми пардохти кортӣ танҳо як нуқта фаъол аст. сокинон аз низоми пардохти кортии ҳаққи қувваи барқ норозӣ нестанд, аммо аз он шиква доранд, ки набуди нуқтаҳои пардохт дар наздики маҳаллашон дар бисёр маврид онҳоро саргардон кардааст. уҷа мери 3 соат очират бес ай кор мемонӣ дер мемонӣ бо чи гап мераса. масалан ҳамон қарибиёда якта мекушомад. дар ҳамин территориямон банкҳо бисёр дар бараш як банкомат кушоянд ҳамаҷа картаро мо бисорем. барои осон кардани пардохти ҳаққи истифодаи барқ, идораи шабакаҳои барқи ноҳияи рӯдакӣ тасмим доранд дар маҳаллаҳои сермуштарӣ нуқтаҳои нави пардохт боз кунанд. албатта масъулияти шаҳрвандро барои пардохти истифодаи қувваи барқ зиёд мекунад ва шаҳрванд аллакай якун кӯшиш мекунад, ки дар ин моҳ агар 100 сомда истифода буд, дар моҳи дигар кӯшиш мекунад, ки маблағро кам кунад, то ин ки ба буҷаи оилааш фоида оварад. дар низоми ҳисобкунакҳои кортӣ нозирони барқ зарур нестанд. масъулони вазорати энергетика низ мегӯянд, ба ин монанд дар низоми билингӣ низ зарурати хидмати нозирони барқ тақрибан аз байн меравад, ки шикоят аз кори онҳо зиёд аст. дар Душанбе Омӯзгорро яке аз мактабҳои пойтахтро боздошт кардаанд ва ба озори ҷинсии 5 хонанда муттаҳам мешавад. дар ин бора як манбаъ аз доистони Душанбе ба радиои Озодӣ хабар дод. Омӯзгори 34 сола ба ҳайси мудири бахши хоҷагӣ ва ҳам муаллими тарбияи ҷисмонӣ фаъолият доштааст. гӯё ин омӯзгор духтарони ноболиғро ба манзили худ даъват мекардааст. назари пайвандони омӯзгор дар робита ба ин иттиҳом ҳанӯз маълум нест. номи муаллим дар ихтиёри радиои Озодӣ ҳаст, аммо ба далелҳои ахлоқӣ ошкор намекунем.
созмони ҷамъияти «Этмос» дар Русия мегӯяд соли гузашта 120 муҳоҷири тоҷик шикоят карданд ки ба доми фиребгарон афтоданд. Сафорати Тоҷикистон низ даҳо ҳолатеро сабт кардааст ки муҳоҷирони тоҷик аз зудбоварӣ ва раҳмдилӣ мавриди фиреби қалобон қарор гирифтанд. ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ ин мавзӯъро таҳқиқ кард ва чанд намунаи фиреб хӯрдани муҳоҷиронро фаҳмид. Мумин салом, хуб қалобон аз кадом шеваҳо барои фиреби муҳоҷирон кор мегирифтанд? салом шаҳло, шеваи фиреб хӯрдани онҳо гуногун аст. аз ҷумла шаби 25 январ Фаррух Халифаев муҳоҷири 40 солаи тоҷик дар Русия аз як саҳифаи одноклассники ки дар он исм ва акси як пизишки дӯсташ аз Тоҷикистон сабт шуда буд дархости таъҷилии кӯмак гирифтааст. ин муҳоҷир мегӯяд пизишк ба ӯ кӯмакҳои зиёд карда буд. аз ин рӯ ба рақами корти бонкие ки аз номи ӯ дар одноклассники фиристода буданд 44 000 рубл фиристод. ин муҳоҷир ҳатто тафтиш накардааст ки воқеан ин саҳифа аз пизишк ҳаст ё на. Фарух Халифаев танҳо субҳ дарак ёфт ки фиреб хӯрдааст. ӯ ҳоло ба мақомот муроҷиат кардааст то дар пайдо кардани нафаре ки ӯро фиреб кардааст кӯмак кунанд. ва ё мисоли дигар Сумангул Паншерова мегӯяд рӯзи 14 декабр дар истгоҳи назди ҷои кораш ба як духтари тоҷик вохӯрд ки мегуфт ҷои хобу кор надорад. Сумангул занро ба хонааш бурдааст ва ӯ пас аз 15 рӯз ҷавоҳироташро ки беш аз 300 000 рубл арзиш дошт дуздида фирор кардааст. ин зан ба мақомот муроҷиат накардааст чун ӯро дуруст намешиносад. Бубин Мумин, оё сафорати Тоҷикистон ва фаъолони ҷомеа дар ин маврид чӣ кӯмаке ба муҳоҷирон карда метавонанд ва мекунанд? албатта сафорати Тоҷикистон мегӯяд агар аризае ворид шавад ва далелҳо вуҷуд дошта бошад ҳатман пайгирӣ мекунанд. сафорати Тоҷикистон дар Русия мегӯяд моҳе то 10 муҳоҷир аз муҳоҷирони корӣ дар Русия дарёфт мекунанд ки мавриди фиреб қарор гирифтанд, яъне онҳо ба сафорат муроҷиат мекунанд. Имомиддин Сатори сафири Тоҷикистон дар Русия гуфт аксари муҳоҷирони тоҷик раҳмдил ва зудбовар ҳастанд бо он ки фиреб мехӯранд вале ба мақомот муроҷиат намекунанд. дипломати тоҷик мегӯяд аксари муҳоҷирон бе ягон асоси қонунӣ ба ҳамдигар қарз медиҳанд ва ё ба нафаре ки бо ваъдае ки кадом кореро барояшон анҷом медиҳад пул медиҳанд. ӯ гуфт ҳолатҳое низ буд ки як нафар бар дуруғ худро бемор вонамуд карда кӯмак пурсидааст ва муҳоҷирон даҳо ҳазор рубл ба ӯ кӯмак кардаанд. Каримҷон Ёров раҳбари созмони ҷамъияти «Этмос» низ мегӯяд ҳолатҳои фиреб хӯрдани муҳоҷирон дар 2 соли ахир афзоиш ёфт. ӯ гуфт ҳатто афроде низ ҳаст ки миёни муҳоҷирон аз фавти ягон нафар бар дуруғ хабар паҳн мекунанд ва дархости кӯмак аз муҳоҷирон менамоянд. хуб умедворем муҳоҷирони тоҷик минбаъд аз эҳтиёт кор мегиранд. ташаккур Мумин барои суҳбат. дар вилояти Хатлон ҳавопаймое ки 4 сол боз дар ҳабс буд ба фурӯш рафтааст. қаблан коршиносон хулоса дода буданд ки ин ҳавопаймо дигар қобили истифода нест ва тирамоҳи соли гузашта аэробус бо нархи арзонтар ба фурӯш гузошта шуд. як ҳавопаймоеро ки 1.5 сол пеш дар фурудгоҳи Кӯлоб ба ҳабс гирифтанд фурухтанд. як чархаи ҳавопаймои аэробус А320 ширкати East Air 6 сол пеш ҳангоми нишаст дар фурудгоҳи Кӯлоб осеб дид. ба дунболи ҳодиса фаъолияти East Air-ро тафтиш карданду муҷаввизи фаъолияташро гирифтанд. бисёр нафаро бигем ки болои ширкат маблағи калон доштанд. яке аз нафарош баротов сурох ба ҳамун шахс ҳамин тайёрара ба кадом маблағи боша ба мо маълум нест ба ҳамун шахс фурухтанд. анаку дар баробари худ баротов суҳроб ҳамин тайёрара ба кадом соҳибкоре фурухт. ба кадом маблағ ба мо маълум нест. модам дар кор нестишест фикр накардем ба гирифта бурданамура. коршиносон арзиши ин ҳавопайморо ҳудуди $50 миллион баробар медонанд, вале дар музоядае ки 3 ноябри соли гузашта эълон шуд арзиши ибтидоии он $2,300,000 сомонӣ ё беш аз $230,000 амрикоӣ гуфта шуд. соли 2015 мақомоти Тоҷикистон гуфтанд ки ширкати East Air-ро бинобар риоя накардани талаботи бехатарӣ аз ҳаққи фаъолият маҳрум карданд. Владимир Куимов раҳбари ширкати East Air гуфта буд ки дахолати рақибону рақобати носолим сабаби қатъи фаъолияти онҳо шудааст. ширкати East Air бо 5 ҳавопаймо 10 сол дар Тоҷикистон фаъолият дошт. бинандагони азиз, вақти барномаи мо инҷо ба поён мерасад. ташаккур аз якояки шумо ки то ин лаҳза бо мо будед. ахбори аз ин бештарро дар сомонаи радио Озодӣ бихонед ва албатта дар Озодӣ видеонаворҳоро тамошо кунед. фардо ман шуморо мунтазирам. то фардо худо нигҳдор.